шаҳодат ҳомидова ҳунарманд аст. Вай дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиндагӣ ва кору фаъолият мекунад. Ӯ сабад мебофад. маҳсулоти хоми вай навдаҳои гуногуни дарахтон аст. беш аз 50 сол инҷониб бо ҳамин ҳунараш ки сабадбофӣ аст, зиндагиашро пеш мебарад. ин ҳунар ба ӯ аз волидонаш мондааст, зеро вай дар оилаи ҳунарманд таваллуд гардидааст. вай то ин дам 320 нафар шогирдро касби сабадбофӣ омӯзондааст, ки онҳо маҳз аз ин ҳунар нони худро ҳалол дармеёбанд. мо ин навдаҳои микрорайону ноҳияҳо рафта харидорӣ карда омда кор мекунем. пештар инҳо ҳамаш вай буд, ҳозир ҳисоби дизей будан харидорӣ мекунем. акун зиндагим пеш рафтааст. пештар талабот кам буд. ҳозир барои вай талабот манахел саватҳои ороишӣ ҷудоям бисёр шудагӣ, манахел саватҳои ороишӣ ва талабот бисёр шудагӣ. сани ҳар хел намудои вай када мебофам, шахмат када, манахел ҷумши андозак мебофам, энемиҳол талабот нахшудагӣ. дар вилояти Суғд рӯзи саноати сабук бо тантана таҷлил карда шуд. бахшида ба ин муносибат фестивали озмуни ҳунарҳои мардумии муаррифгари фарҳанги миллӣ ташкил карда шуд, ки дар он меҳмонон аз шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуданд. бештари корхонаҳои саноати сабуки вилояти Суғд молу маҳсулоти худро ба намоиш гузоштанд. ин кор аз ҷониби Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон роҳандозӣ гардид. меҳмонон ҳамроҳи муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ молу маҳсулоти ҳунарҳои мардумиро диданд. ҳадаф дар сатҳи зарурӣ таҷлил намудани рӯзи саноатчиён ба ҳисоб меравад. нақши саноати сабук дар кишвари тоза истиқлоли мо дар таъмини эҳтиёҷоти мардум ва ҷиҳати рушди бонизоми кулли соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт мавқеи муҳим дорад. кормандони соҳа бо дарки баланди масъулият ва талошҳои пурсамар баҳри рушду намои иқтисодиёти кишвар ҳисса гузошта рисолати худро дар назди ҷомеа ба ҷо меорам. ҷорӣ намудани комёбиҳои нави илму техника ва технологияи муосир дар истеҳсолот ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардонидани сифати маҳсулот ва ба роҳ мондани истеҳсоли намудҳои нави маҳсулоти рақобатпазир аз ҷумлаи дастовардҳои назарраси соҳа дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар мебошад. муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ кормандони соҳаи саноати сабукро бо рӯзи иди касбӣ таҳният намуд. вай табрикоти раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзодаро ба самъи ҳозирин расонд. таъкид карда шуд, ки рушди соҳаҳои воқеӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди сармоягузорӣ, ҷалби сармояи мустақим ва воридоти технологияи нави инноватсионӣ имкон медиҳад, ки раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар, ки ҳадафи чоруми миллӣ мебошад, таъмин гардад. ба ин васила ҳаҷми истеҳсоли корхонаҳои саноатӣ ва шумораи ҷойҳои холии корӣ мунтазам меафзояд. ҳамчунин дар ин фестивал раиси Федератсияи иттифоқи касабаи мустақили Тоҷикистон Маликшоҳ Неъматзода сухан кард. анамин нишод, анамин шодӣ, анамин тараб, анамин ободӣ, анамин созандагиву бунёдкорӣ сари як мафҳуми хеле зебо ва ширин сарҷамъ мешавад, ки бо номи ваҳдати миллӣ. яъне маъз анамин ваҳдати миллӣ буд, ки ба чеҳраи модарон шодӣ омад. кӯдаконimon ифтихормандона пай таҳсилу зиндагӣ рӯзгор шуданд. кишварамон обод шуд. мо масъалаҳои нақлиётиро дидем. имрӯз аллакай аз бомбасти коммуникатсионии дохилӣ мо баромадем. замоне буд, ки барои вилояти Суғд омадан тахминан 17-18 соат одам нақша мегирифт. имрӯз 3 соат. агар касе ба тариқи тайёра парвоз кардани омаданӣ бошад ва нафаре ба мошин биёяд, инсон то тайёр мешавад, то фурудгоҳ меравад, 2 соат пеш то самолёт савор мешавад, самолёт мепарад меяд, ки аллакай ба мошин омада мерасид. яъне ҳамин афсонаҳое аст, ки дар ҳузури мо шумо, ман толора нигоҳ мекунам, насли миёна ва аз миёна болотар бештар ҳастем, бо чашми сар мебинем, ки анамин як ваҳдати миллӣ. Шарифулло Абдуллозода раиси иттифоқи касабаи вилояти Суғд ҳангоми суханронӣ дар фестивали вилоятӣ иброз намуд, ки дар заминаи рушди саноати сабук ва ҷиҳати эҳёи анъанаҳои ҳунармандӣ, ки ба рушди саноати кишвар таъсири бемайлон мерасонад, аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. дар вилоят бо мақсади густариши санъати ҳунарҳои дастии мардумӣ дар самти таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ ва зиёд намудани ҷойҳои нави корӣ ва бо ин васила баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолии вилоят ҳадафмандона тадбирҳо амалӣ мегардад. тӯли солҳои истиқлолият кишвари мо дар ҳамаи ҷаҳваҳои хоҷагии халқ алалхусус
дар самти ободониву сохтмони иншоотҳои ҳаётан муҳим, бунёди садҳо корхонаҳои саноативу иншоотҳои фарҳангию иҷтимоӣ ба дастовардҳои бузург маърифӣ гардидааст. дар марҳилае ки мардуми тоҷикистон бо қадамҳои устувор ба рушди минбаъдии кишвари азизамон ҷидду ҷаҳд намуда истодааст, амалӣ гардидани ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри фароҳамоварии шароити мусоиди иҷтимоӣ меҳвари марказӣ ва марому мақсади мақомотҳои маҳаллии давлатӣ маҳсуб меёбад. дар ин фестивал ки дар сатҳи вилояти Суғд баргузор гардид, хонандагони мактаби санъати бачагона низ маҳсулоти дастии худро ба намоиш гузошта муаррифӣ карданд. мақсад аз худ намудани ҳунарҳои миллии дастӣ ва тарбия намудани насли наврас ба меҳнати софдилона аст. من در مکتب صنعتی رقم 4 2 سال باز رفته ایستادم و در اینجا هر نمود از معلومات داده‌بایی و هر نمود گلدوزی ها را خوراکپزی ها را از معلم آموخته ایستادم. مستقلانه خودم بالشته هایی که در اینجا نمان کرده ایستادن خودم به پورگی دوخته میتوانم. фестивали озмуни ҳунарҳои мардумӣ муаррифгари фарҳанги миллии наздик 4 соат давом кард. ташкили онро Федератсияи Иттифоқи Казабии Мустақили Тоҷикистон ба хотири рушди босуботи соҳаи саноати сабук муфид арзёбӣ карданд. гузориши Мафнуш Курва, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.